ҳафтаи гузашта таваҷҷӯҳи мухлисони футбол ба шаҳри Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ ба бозии таҷрибавию дӯстонаи Пари Сен-Жермен ва ҳамчунин ситораҳои Ан-Наср ва Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ба хотири ба Осиё омадани ситораи футболи ҷаҳон Криштиану Роналдо гузаронида шуд равон гардид. Дар пайи ин кор Пари Сен-Жермен ҳамчунин бо Лионел Месси ба ин бозӣ ҳозир шуд. Агар ин ҳунарнамоии нахустини Роналдо бо ПСЖ дар Осиё буд, пас ширкати ӯ дар вохӯрии нахустин бо бозубанди капитанӣ вориди рақобат шуд. ин бозиро дар ҳақиқат мухлисони тамоми дунё интизор буданд, ки кай расман Криштиану Роналдо ба майдони бозӣ меояд ва дар ҳайати Ал-Наср бозӣ мекунад. Ан-Наср ҳоло бо пироҳанҳои зард ҳаст, ки дар ҳуҷум аст ва ин бозӣ ҳам бисёр ҳам зебо буд. Дастаи Ал-Иттифоқ ҳам хеле хуб бозии худро нишон дод ва дар натиҷа танҳо ба Талиска бозигари бразилиятабори дастаи Ан-Наср муваффақ шуд, ки дар дақиқаи 31 дар қисми аввал ҳисобро кушояд. Ҳоло бубинед ин зарба, ҳарчанд парвози Криштиану Роналдоро мо инҷо дидем, аммо тӯб ба ӯ нарасиду ба Талиска расид. Ан-Наср дар ин вохӯрӣ ба ғалаба ноил шуд. Аввалин қадами Криштиану Роналдо ба ҳайси капитани ин даста бо пирӯзӣ ҷамъбаст гардид. Ан-Наср дар ҳамин баробар ҳоло дар зинаи аввали ҷадвали мусобиқоти Лигаи бартари Арабистони Саудӣ ҷойгир шудааст ва ин аз он далолат мекунад, ки Арабистони Саудӣ имсол боз дастаҳои беҳтарро ҳам ба Лигаи Чемпионҳои Осиё хоҳад фиристод ва мо шояд ин бозигаронро дар майдонҳои Тоҷикистон ҳам мебинем ва ин вохӯрие, ки гуфтам бо ҳисоби 1-0 анҷом ёфт, бори дигар мавқеияти дастаи Ан-Насрро дар садри ҷадвали мусобиқот беҳтар кард. Ду маротиба имкон дошт Криштиану Роналдо дар ин бозӣ ба задани гол муваффақ шавад, аммо ба ӯ муяссар нашуд, ки дар ин вохӯрӣ пирӯз шавад ва бозӣ ҳам бо ҳамин ҳисоби 1-0 ба поён расид. ҳоло ҳамин гузарише, ки ҳоло инҷо анҷом мешавад, маҳз ба он Криштиану Роналдо мепайвандад каме баъдтар, вале ин зарба ҳам хато меравад. Мо дар ҳақиқат интизори ҳамин бозиҳои зебое, ки дар Арабистони Саудӣ хоҳад гузашт, хоҳем шуд ва инҷо, ки ҳоло ин бозӣ, ки ба поён расидааст ва мо ҳаминҳо бозигаронро дар Лигаи Чемпионҳо дар муқобили Истиқлоли душанбе хоҳем дид.